Atomi ширкате мебошад ки зиёда дар 22 давлати пешрафтаи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. Ширкат дорои сертификати ҳалол ва GMP, яъне сертификати стандарти байналмилалӣ дошта мебошад. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. бальзам бар зидди ожангҳо ва доғҳои рӯй, крем SPF барои муҳофизат аз нурҳои офтоб, шампун барои қатъ кардани резиши мӯй ва онҳоро мустаҳкам ва ҷиловдор кардан, спирулин ва пуер-чай барои зиёд ва кам кардани вазн, золатой кушон, BB крем SPF пудра, хамираи дандоншӯӣ ва ғайраҳо. шумо низ дӯстони азиз метавонед дар ширкат шурӯъ ба кор кунед ва ҳамзамон аз маҳсулоти сифати аввалин дараҷа истифода баред. барои маълумоти бештар ва ҳамкорӣ